مالکان فرمه خوکپروری در ناحیه باباجان غفورов ба радио Озодӣ хабар доданд ки охири моҳи гузашта бинобар бартараф кардани зарари расонда шуда ва пардохти ҷарима аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шуданд. Даврон Мустафоев ва Насим Дусматов беш аз 15000 сомониро барои барқарор кардани замини аз партови хукҳо зарар дида пардохт карданд. ҳамчунин ҷои партовгоҳро барои ифлос нашудани атроф иваз намуданд. қаблан аз сӯи додистони ин ноҳия нисбати онҳо тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон барои хароб кардани замин парвандаи ҷиноӣ боз шуда буд. вале ба сабаби пушаймонӣ аз ин кирдор тибқи дигар моддаи сабуккунанда парвандаи онҳо қатъ гардидааст. ду соҳибкор дар ин фирма тақрибан 400 хукро парвариш мекунанд. масъулони риёсати ҳифзи муҳити зист дар минтақа гуфта буданд ки бо зиёд шудани ин навъи чорво олудагии атроф бештар шудааст. ҳарчанд дар наздикиҳои ин минтақа мардум зиндагӣ надоранд, мақомат замини он ҷоро кишоварзӣ мекунанд. вале ин бори аввал нест ки идораи ҳифзи муҳити зист нисбати онҳо барои олуда кардани атроф чораҷӯӣ мекунад. Насим Дусматовро соли гузашта бо гуноҳи ифлос ё олуда кардани дарёи Сир ба 1.5 соли кори ислоҳӣ маҷбур карданд. вай 300 хук дошт, вале иддао дошт аз ночорӣ мепарварад. дар Тоҷикистон ки аксар сокинонаш мусулмон ҳастанд, аз хӯрдани гӯшту равғани хук парҳез мекунанд, ҳарчанд шумораи ками одамон онро барои табобат истифода мебаранд. моликони фермаи хукпарварӣ мегӯянд талабгорони онҳо асосан коргарони чинӣ ҳастанд. ҳазорҳо шаҳрванди чин дар корхонаҳои саноатӣ ва сохтмони иншооти муҳим дар Тоҷикистон аз ҷумла дар минтақаи шимоли кишвар кор мекунанд. Фарзо Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.